дуруд бинандаи азиз, Субҳон Ҷалилов ҳастам, навбатдор дар шаҳр. имрӯз мо дар ташкилоти LOLC молия қарор дорем ва бояд гуфт ки замоне ки мо зиндагӣ мекунем, пешниҳоди хизматрасониҳои молиявӣ бисёр муҳим аст ва ҳар қадар ташкилот доираи васеъи хизматрасониҳоро бо сифат пешниҳод мекунад, ҳамон қадар шумори мизоҷонашон зиёд мешавад ва имрӯз мо дар бораи имкониятҳои ин ташкилот дар ин гузориш бароятон маълумот медиҳем. имрӯз дар ин ташкилот наврӯзро қайд карданд, ба шаҳрвандон дар хиёбонҳо сумалак ва шириниҳо тақдим карданд. LOLC молия яке аз ташкилоти молиявии байналмилалӣ ва бонуфуз аст, ки дар саросари олам ҳудуди 2 миллион мизоҷ дорад. ширкати LOLC Finance дар 27 давлати дунё фаъолият менамояд. аз ҷумла дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар зиёда аз 10 шаҳру ноҳия воҳидҳои сохторӣ дошта ба аҳолӣ хизматрасонии молиявиро пешниҳод менамояд. ҷиҳати иҷроиши супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки дар паёми навбатиашон солҳои 2025-2030-ро солҳои рушди иқтисоди рақамӣ эълон намуданд, ташкилоти мо тасмим гирифтааст хизматрасониҳои рақамӣ ва ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдиро ба аҳолӣ бештар дастрас намоянд. стратегияи асосии ташкилот диққати сазовор ба ҳар як мизоҷ мебошад. новобаста аз ҳаҷми амалиёт, бо мақсади татбиқи стратегияи худ, ташкилот маҳсулоти хосро таҳия ва пешниҳод мекунад. яке аз онҳо пасандози нави муваффақият мебошад, ки 20% солона даромад дорад ва ҳамагӣ бо 10 000 сомонӣ боз мешавад. шартҳои ин пасандоз дар Тоҷикистон беназиранд. LOLC молия инчунин дигар бартариятҳоро низ дорад. мо барои рушди ҳама соҳаҳои иқтисодиёти кишвар ба аҳолӣ қарзҳоро бо фоизи дастрас пешниҳод менамоем. маҳсулоти пасандозӣ бошад, дар ташкилоти мо бо шартҳои қулай ва даромаднокӣ яке аз аввалинҳо ба ҳисоб меравад. ба ғайр аз пешниҳоди қарз ва ҷалби пасандозҳо, инчунин хизматрасониҳои мубодилаи асъор, интиқоли маблағҳо ва пешниҳоди кафолати бонкӣ низ барои муштариён дастрас мебошанд. LOLC молия бо талаботи кам ва минималӣ ва фурсати кам барои мизоҷон қарз медиҳад. шартҳояш ҳам қулайанд. ташкилот дар зиёда аз 10 шаҳру ноҳия филиалу марказҳои хизматрасонӣ дорад. нишонии саридораи он дар Душанбе, кӯчаи Деҳи Боло 180 наздики қарияи Боло аст.